Гузорие ки дар ин сафар моро хушнуд намуд, ин ҳифз ва бозсозии ёдгории фарҳангии масҷиди деҳаи Дардар мебошад, ки ба рӯйхати ёдгориҳои нодири Вазорати фарҳанг ворид гардидаву айни ҳол таъмир мегардад. Тариқи чунин аст, ки аз китоби Абдуллои Мустаҷир, ки бо экспедитсияи рус соли 1872 ба ҳамин водии Зарафшон буд, ӯ ҳамчун роҳбалад буд ва аз суханони мардум навишта дар рӯзномаи Искандаркул гуфтани китоб, вале ба нашр ба кирилӣ вуҷуд дорад, китобхонаи давлатӣ албатта ки бояд бошад. Дар он ҷо чунин зикр аст, ки соли 828 мелодӣ султон Ҷалолиддини Ҳиндӣ гӯё ки хобе дидааст ва аз муаббирон мепурсад, ки таъбири ҳамин хоби ман чист. Хай, мегӯянд, ки таъбираш чунин аст, ки ё ҳаҷ мекунӣ, ё ягон ёдгорӣ месозӣ, баъд таъбират дуруст мешавад. Баъд меояд дар ҳамин водии Зарафшон, ҳамин масҷиди ёдгории таърихӣ, яъне ки дар назди мо ҳаст, соли 828 сохтмонро оғоз мекунанд ва ин масҷида бунёд мекунанд. Дар дарунаш номи устод зикр аст, усто Қирғизи Уротеппагӣ. Ин ёдгории таърихӣ бениҳоят зебо сохтааст бо санъати қадимаи мардуми тоҷик. Сони соли 1850 қадри сои деҳа сел омада ин ёдгории таърихиро мебарад пешангиша ва 1856 сол боз аз нав дарунаша бунёд мекунанд ва дар соли 1892 ин айвонро, айвони ёдгориро аз нав, яъне ки бунёд мекунанд. Бисёр наққошиҳои зебо, бисёр наққошиҳои хушрӯ. Ба фикрам, чунин наққошӣ ман хеле ҷо надидиам, монанд ба ҳамин ҳаст дар деҳаи Дарғ, ҳаст дар Урутеппа дидам, дар Истаравшан дидам. Бояд изҳор дошт, ки соли ҷорӣ аз ҳисоби Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри таъмир ва наққошии ин бино 700 ҳазор сомонӣ ҷудо гардидаву корҳои созандагӣ оғоз ёфтаанд. Дар ин макон устоҳо аз шаҳри бостонии Истаравшан даъват шудаву бо устоҳои маҳаллӣ фаъолият мекунанд. Аҷдодонамон, падарам, бобоҳом ҳама усто гаштагӣ, касби падарии ман ба мондагӣ мерос. Ман ба ҷуз ҳамин дигар ягон ҷо ман надидам. Яки сандуқҳои қадимае буд, ки 200 сол, 300 сол шудагиҳои ремонт кардам. Акун қадимтарини корам ҳамин гӯедам мешавад. Акун аз рӯи олимо дар ҳамон нависта ҷодшудагонаш гуфта содем, ки 160 то 150 то 160 сол шудагӣ пеш айвона, айвони дуруна, хонаи дурунаша ёддошт нестанд. Аз дигар биноҳо бо чӣ фарқ мекунад? Аз дигар биноҳо истеъдоди устодон, наққошон ҷудо олӣ. Ин хел наққошҳои, ин хел устоҳое мумкин ки ёфта нашавад. Мо аз зери шаблони ҳамонҳо гӯем, агар аз зери сохтори ҳамонҳо сохта содем. Ман ягон ҷо во нахӯрдем, ки самостоятельно ин хел чизо одам созад. Ақл ба туғри намегирад. Мана якта ҷанамин чӣ хел паён кардагӣ, шестерни барин шлитса. Устоҳо моҳир будиянд гузаштагона мо. Таи чанд рӯз аст, ки мо дар деҳаи Дардар қарор дорем. Дар таъмир ва тармими ин масҷиди ҳамин деҳа кор карда истодем. Моро аз тарафи Иттиҳодияи таъмири ёдгориҳои таърихии Тоҷикистон равона карданд. Ҳозир нақшу нигорҳое, ки дар ин ҷо фарсуда шудааст, мо ҳамаи ин нақшу нигорҳоро чӣ хеле ки давраҳои пеш буд, ҳамин хел барқарор мекунем. Рангу боре ки ҳозир мо истифода бурда истодем, рангҳои равғанӣ мебошад, вале дар бисёр ҷоҳо мо кор фармудагем корҳоя. Ин рангҳоя Ин рангҳо ман боварӣ дорам, ки солҳои зиёд бо хизмат мекунад. Масҷид дар ҳолати садамавӣ қарор дорад, лекин бо ҳамроҳии ин устоҳое, ки аз ҳамин деҳа ҳастанд, мо ҳаракат карда истодем, ки масҷида ба таври пештара чӣ хел ки буд, ҳамин хел барқарор кунем. Ин масҷид ба ин ёдгории таърих ба аҳамият дода нашудагӣ, аз боло об фаромадагӣ, бисёр чӯпу фарсуда шудагӣ, рангҳо рафтагӣ. Ҳозир болопӯши ин бино аз нав барқарор карда шуд. Дарунаш ба таври чӣ қадар ки тоним мо беҳтар карда, ҳамина чӣ хел ки давраҳои пеш буд, ҳамин хел барқарор кардан ба ҳаракат карда истодем. Нақшу нигори ин бинои таърихӣ ягона аст ва дар бархе аз маконҳои таърихии кишвари азизамон ҳамин гуна асарҳое дида мешаванд, ки монандӣ доранд. Тахмин меравад, ки ин коргузорӣ аз ҷониби як зумра устоҳое дар як вақти муайян сохта шуданд, зеро биноҳое, ки дар шаҳрҳои Истаравшан, Ваҳдат ва деҳоти водии Зарафшон бино шуданд, аз 100 то 180 сол таърих доранд ва ин биноҳо бо тасвири осори ниёгон баёнгари фарҳанги бои гузаштагони мо ба ҳисоб мераванд. Ҳамин гуна сафари мо аз маркази ноҳия бо роҳнамоии намояндагони ҳукумати ноҳия идома ёфт то деҳоти дурдасти болооби Зарафшон. Бояд изҳор дошт, ки роҳи ин макон аз ҳисоби рафту омади сокинон ва меҳмонон ягона аз роҳҳоест, ки болооби Зарафшонро ба маркази ҷумҳурӣ ва вилояти Суғд мепайвандад. Ва ҳамасола тариқи ҳамин роҳ чандин ҳазор тонн картошка ва меваҷот ба бозорҳои асосии марказӣ кашонида мешавад. Ҳарчанд роҳ хокӣ ҳасту мушкилгузар, нисбат ба солҳои пешин каме ҳам бошад тоза карда шудааст. Ҳамин гуна мо ба деҳаҳои Дарғу Каздон расидем. Ин деҳаҳо дар ноҳия аз дуртарин деҳаҳо ба ҳисоб мераванд. Дар деҳаи Каздон мардум ба ободонии кӯчаву маҳалҳо машғул буданд. Қисмати корҳо аз ҳисоби мардуми деҳот ва қисмате аз ҳисоби соҳибкорони маҳаллӣ созмон дода мешавад. Дар ин деҳаи дурдаст аз ҳисоби соҳибкорони маҳаллӣ мактаби замонавӣ бино ёфтааст, ки дар соли нави хониш ба фаъолият оғоз мекунад. Ин мактаб аз ду ошёна иборат буда, дар он синфхонаҳои алоҳида барои илмҳои дақиқ, физикаву математика ва омӯзиши компютерӣ. Ҳамзамон дар ин макон бинои алоҳидаи варзишӣ бо муосиртарин шароит бино ёфтааст. Деҳаи мо, деҳае ки мебинед, деҳаи Каздон, ҷамоати Шамтуч, ноҳияи Айнӣ, яке аз дурдасттарин деҳаҳои ҷумҳурӣ мебошад, ки дар ин деҳа солиёни зиёде аст, ки ба таълиму тадриси хонандагон машғул ҳастанд ва солҳои зиёд буд, ки ҳамин диёри мо ба чунин як муассисаи таълимӣ эҳтиёҷ дошт. Ба чӣ тавре дидед, бинои нави муассисаи таълимӣ, ки бунёд шуда истодааст, дар асоси дастуру супоришҳои Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ ва мардуми деҳа бунёд шуда истодааст ва боиси ифтихор аст, ки мо дар чунин як фазои ободу зебо зиндагӣ ба сар мебарем ва Ҳамаи омӯзгороне ки айни замон дар ин муассисаи мо фаъолият мекунанд, хатмкардагони ҳамин муассисаи деҳа мебошанд. Имрӯзҳо мардуми диёри мо, деҳаи Дар, умуман мардуми ҷамоати деҳоти Шамтуч шукргузорӣ аввалан аз сардори давлат, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон менамоянд, ки солҳои 2019-2021-ро соли рушди деҳот эълон карданд, солҳои 2022-26-ро солҳои рушди саноат эълон намуданд. Ба ҳамин хотир имрӯз бо ташаббус ва дастгирии соҳибкори диёри мо як маркази хизматрасонии маишӣ, ин бино рости гап ҳам чойхона мешавад, ҳам меҳмонхона мешавад, қабати сеюмаш як отели дӯзандагӣ мешавад, ки якчанд мардуми мо, занҳои умуман диёр аз ҷои кор таъмин мешаванд. Дар деҳа бинои коркарди мева сохта ба истифода дода мешавад, коркарди пашм, қолинбофӣ сохта мешавад, ки ин албатта ба манфиати мардум. Барои сокинони маҳал ба вуҷуд меорад. Цехи гилембофӣ сохта шудааст бо ташаббуси яке аз соҳибкорон. Корхона аз се ошёна сохта шудааст. Дар ҳар як ошёнаи онҳо яке ҷои риштабарорӣ, дигаре ҷои бофтани ҳамон гилем, коркарди гилем, сеюм агар ба назар гирифта шудааст барои сохтани баъзе ҳамин машруботҳои яъне мевагӣ сохта мешавад, ки онҳоро барои таъминоти бозорҳои дохила ва инчунин агар имконият дад барои бозорҳои беруна ҳамина истифода мебаранд. Ё Бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз соҳаи маориф рушду нумӯ ёфта истодааст. Аз ҷумла дар деҳаҳои дурдасттарини ноҳияи Айнӣ, ки яке аз деҳаҳои дурдасттарини Дарғ аст, 35-солагии ҷашни истиқлолияти Тоҷикистонро бо дастовардҳои нав ба нав пешвоз гирем, соҳаи таълиму тарбияро пеш барем. Мо ба ҳамаи ҳамин чизҳое ки имрӯз ҷумҳурии мо ба мо муҳайё кардааст шукргузор ҳастем. Дар озмунҳои фуруғи субҳи доноӣ, дар озмунҳои илм, фуруғи маърифат хонандагони мо иштирок карда истодаанд. Мо кӯшиш ба харҷ метиҳем, ки дар озмунҳои байналмилалӣ оянда хонанда тайёр кунем, то ки дастгири ҳам муассиса бошанд, ҳам ифтихори маорифи ноҳия ва ҳам ифтихори Тоҷикистон бошанд. Вобаста ба илмҳои дақиқ имрӯз бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо кабинети биология сохта шудагӣ аст, кабинети физика бо ҳамаи таҷҳизоташ аз тарафи соҳаи маориф таъмин карда шудааст. Мо шукргузорем, ташаккур мегӯем ба соҳаи маориф, ба маорифи ноҳияи Айнӣ, ки моро дастгирӣ карда ин кабинетҳои физика, химия, биология, дигар кабинетҳое ки барои омӯхтани илмҳои дақиқ зарур аст, моро дастгирӣ карда истоданд. Дар муассиса ҳамаи онҳоро дар амал ҷорӣ карда истодем. Аз ин ғамхориҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, маорифи ноҳия, ҳукумати ноҳия мо сарфарозем. Мо кӯшиш ба харҷ метиҳем, ки оянда мо хонандагоне дар ин соҳаҳо таълим диҳем, ки онҳо фахри маориф, фахри ноҳия ва фахри Ҷумҳурии Тоҷикистон бошанд. Шароити хуби маконҳои таълимӣ дар баланд бардоштани савияи дониши хонандагони мактаб бетаъсир намемонад ва устодони мактаб низ аз ин коргузории шогирдони худ рӯҳия гирифта, боз ҳам кӯшиш менамоянд, то муҳаббати шогирдони худро бештар намоянд. Ҳамзамон дар ин деҳаи дурдаст то 35-солагии истиқлолияти Тоҷикистони азиз таъмири беморхонаи деҳа, ки барои чандин деҳоти минтақа хизмат мекунад, ба назар гирифта шудааст. Мумфарш ва чароғон намудани роҳи марказии деҳа ва баҳри баланд бардоштани рӯҳияи ҷавонон бинои маҷмӯаи Парчам аз корҳои созандаенд, ки аз ҷониби ҷавонони ватандӯст ва соҳибкорони диёр нақшакашӣ шудаанд. Албатта, ин коргузорӣ дар асоси сиёсати ватандӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ шуда истодааст. Инҷо мо танҳо аз ободонии чанд диёр гуфтем. Ҳамин гуна сол то сол кишвари азизамон рушд мекунад ва вазъи зиндагии мардум боло меравад. Сулҳу осоиштагӣ, пойдории ваҳдати миллӣ пеш аз ҳама аз дӯстдории ин хоку бум оғоз мешавад ва дар ин замина нақши устодони макотиби миёна ва волидон хеле калон аст.